ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омаден ба канали мо. Умед дорам ҳамаи шумо хуб ҳастен. духтаракор аз продажа рафтаистаи ҳама чизо арзонишдаги ёзи якта ба якта нишонтон метиҳам. Марамад бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, 12 дарвоза, 9 қатор даяй. Рақамҳои савдогарам ҳастай. Касе де мисол доставка дар кораи нависен шуна. Ина киртапочо аз 1 сола то 5 солара, то 5 солара ҳаст 40 сомон. Ина расветкаоша бинем даст продажа шидагай. 10 та расветка шидагай. 10 расветкаи фасон. Ана бадана ин модело боша 50 сомон. Ана бинен, иям чанд та расветкаи хушру дора. Ина халату брукшам аз 50 сомони духтаро. Интихобшон хеле ва хеле зиёда бинен, ҳамаш бо расветкаҳояй, ҳамаш размеро ҳамаш ҳастай. Хулас бадана ё новинка, ё чанд сом? Ира бинен қахш. Ассалому алейкум апа ва хоҳарони азиз. Чун ҳар вақта ман ҳар яке шуморо ба кор даъват мекунам. Ман зани хонашин ҳастам, соҳиби 3 фарзанд. Зиёда аз 10,000 сомон аз компанияи Фабелик ман ҳар 21 рӯз маош мегирам. Ҳар яке шумоам ҳамчунин ман ба кор даъват мекунам. Барои дар ин компания кор кардан ба шумо маълумоти олӣ лозим намешавад. Ба коча баромада ягон чӣ фурӯхта гаштан ҳам дар кор нест. Шумо аз хона на баромада бо тариқи телефон метавонед ки соҳиби кори беҳтарин шуда ҳар 21 рӯз маошҳои хуб ба даст оред. Мо ҳаракат мекунем ки ба осонӣ шумо ба кор ёд диҳем. Ягон ҷои қиниш нест, занҳои азиз, ягон ҷои тарсу ваҳмаш нест. Шумо метавонед ки ҳар 21 рӯз маошҳои хуб ба даст оред аз ҳамин компания. Ба худ бовар кунед ва омӯзишҳои мо ҳамаш бепул аст, номнавис шуданаш ҳам бепул аст. Барои ҳамин метавонед ки ба ватсапи ман нависетан, ман ба шумо ҳамаи маълумотҳои равон мекунам ва ба шумо ҳамкориро оғоз мекунам. Шру 130 сомон ҳамроҳи брукошунай чанд та ранг дора. Мана размерашон то чанда? 48 то 54 доштаи двойка. Ана 130 сомон бамбукай материалаш. Ана баъдан бинен 120 сомона двойкаҳошон ҳозир 89 сомон шудагай. Мана чанд та расветка, чанд фасон. Мана диден чӣ хел расветкаҳои хушрӯ дора. Инчунин куртаҳои попур доранд, киртапочо аз 60 сомон сар карда то 200 сомона. Шумо нависен, шуна рақамашон ҳаст дар рӯи экран, бо шумода сурат мепартоянд. Мана ам халатои ко чандан? 80 сомон диден халатои ко чанд? Бо майдои арзонам доштиян. Инам 250 сомон то 80 сомона будай. Ана баданаи киртоҳ хушрӯ иёра 130 сомонӣ додастиям. Бинен чӣ хел хушрӯ. Мана чанд та расветка дора. Ана чанд фасон дора. 130 сомон. Ино фасони дигар хелтаранд. Ман аз ино навор доштам, лекин ин фасонаш дигар хелай духтаро. Моделаш дигар хел духтага. Ё арзонашон 130 сомон. Ана бад халато бо ҳаст. Халаторам 130 сомонӣ кадагиам беҳад хушрӯвай. Мана 8 та расветка дора. Диден халатои турдор. Ҳам кирташ аст, ҳам халаташ 130 сомон. Мана расветкаҳош. аз анаи бамбукишам аста, иям 130 сомон. Аз инам 7-8 та расветка. Мана каседа дар кор бошад, нависен шуна, бо шумода хушрӯ карда сураташонам мепартоянд, мефаҳмонанд туна. Инаи халату брюкошон боша 170. Мана бинен чӣ хел бисёрай халату брюк то 60 размер доранд. Хулас интихобшон хеле ва хеле зиёдаи духтарако. Бори дигар такрор мекунам, ин навор аз бозори Корбонай, тарафи Тилло бозор, 12 дарвоза, 9 қатор. Мана ин тарафам диден халату брукои хушрӯ доранд. Мана бори арзон барои савдо хоҳен биёен 170 сомон. касоне ки опту мегиранд, ин нархҳое ки ман ҳозир шумода гуфтам бо арзонтар мешава. Мана